салом алейкум касбишкони садорзу. мо дар деҳаи дошманди ҷамоати Сари-хосор қарор дорем. яду бародар хоҳиш кард ки навор кунед ами деҳаи мора. мо ба хотири ҳама омадем. бозе ку навор мекунем. неки раҳш беҳад омадани Сари-хосора кадоми ма боша медонам. беҳад қинай. бая азоба омадем. хай нози навор мекунем. бо дар вақти навор мебинем. хеле азоб кашидем. бози азобора сабтоша мемонам чӣ хел омадем дар раҳ. бо дар вақти навор шоид мегардем. ина беҳтарин ҷо буда. ина ай саршавиш маълума ки ҷа табиати беҳад зебоа. ина ов рафтест дар ягон деҳаи хеле овӣ ки рафтест абоша хеле ов нест. беҳтарин деҳа деҳаи салқин рости гап ҳамаш сояпӯш. фақат дар тай чанорам мегарди. беҳтарин кадом тарафе ки то мехӯри ов рафтеса. беҳтарин дар ҳар як кӯчашам хеле обу ҷорӣ шуда рафтеса. мегӯянд ки аз ҳалои беҳтарин дора Дошманди. ина дар дари ҳар як хона ҳамаш занбур дорад. мақсад асал ай худаш мебирояд. ҳоҷати харидан надорад. асали тоза.